Вам удачи! Разогревайтесь, готовьтесь. Дорогие друзья, дамы и господа, Лига боевого самбо и ММА Республики Таджикистан и также бойцовский клуб «Истиклол» с гордостью представляют Гран-при чемпионата Азии по боевому самбо. Ladies and gentlemen, the Combat Sambo and MMA League of Republic of the Tajikistan proudly presents the Combat Sambo Open Asia Championship Grand Prix. Первый бой. And the first fight in the category of 66 kilos. And to the red corner, please welcome from Tajikistan, Muin Tajik Gafurov! I am Muin Gafurov, 27 November, Gangara City, Battle of Title Ismoil 75. Welcome. Smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright that when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cuddy. Creeping on the come up. I'm sleeping till the sun's up. Telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the blood pump. Until I leave my last leader, here's my one love. And all these angels got their guns up. But no fear when my teeth and my tongue touch. I am here and I speak for the young bloods. Seen the flood and they drug all the anchors up. And set sail through the world in the name of trust. Hard work and the crux that it made in us. I'm about to bust on my veins full of gold dust. The 1985 California gold rush. In the spine plus the flesh that it holds up. I'm out for Muin Tajik Gafurov. Он чемпион мира по ММА 2013 года, чемпион мира по боевому самбо 2013-2014 года. Его профессиональный рекорд – 10 побед, всего 2 поражения. Его боевой вес 66 килограмм, рост 172 сантиметра. Muin Tajik Gafurov, he is the MMA World Champion 2013. Combat Sambo World Champion 2013 and 2014. His professional record is 10 wins and only 2 losses. His weight is 66 kilos, height is 172 centimeters. Muin Tajik Gafurov! Ladies and gentlemen, and his opponent in the blue corner, please welcome from China, Zhou Tao. I got it from my daddy. Daddy. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. Turn up louder. Where'd you get that body from? Where'd you get that? Ҷаотао ҳарду ин варзишкарон ҳастанд, ки дар яке аз ширкатҳои бонуфузи One FC баромад мекунанд. Акнун бибинед, Муин ба ҳуҷум гузашт, дарҳол тавассути пой ва даст бисёр қавӣ аст ва оҳо, ин барои Муин имконияти бештар дод, дӯстони азиз. Акнун Бале, бори дигар хуш омадед ба маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара, дӯстони азизу арҷуманд. Ва муҳорибаи аввалине, ки дар ин толори бошукӯҳи варзишӣ сурат гирифт, ин ҳамон чеҳраи шинохтаи варзиши тоҷик Муин Ғафуров аст, ки борҳо дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ана ҳамин гуна муҳориботи омехта ё самбои муҳорибавӣ Тоҷикистонро намояндагӣ кардааст. Ва ёдовар мешавем, ки дар ин ҷо довари дараҷаи байналмилалӣ Артём Тарасов ин қуввозмоиро ҳакамӣ мекунад ва Муин Ғафуров дар ҳамон лаҳзаи аввале, ки ба ҳарифаш наздик мешуд, аллакай як ҳайкик гузаронид. Баъдан ҳамон дар ибтидои рақобат текдауни аввал низ ба номи ӯ навишта шуд. Акнун дар ҳолати партерӣ низ мо медонем, ки Муин Ғафуров як маҳорати воло дорад ва акнун ба ҳамон усулҳое, ки дар болои партер ё дар болои мат иҷро кардани ҳамон гуна усулҳо роиҷ аст, Муин Ғафуров ҳамон усулҳоро, бубинед, зарбаҳо низ мегузаронад. Ва Муродалӣ, дар ин маврид шумо чӣ гумон мекунед? Оё қабл аз анҷом ҳам метавонад таслим кунад ҳарифашро? Бале, дар ин ҷо аслан агар бубинем, унвони Муин Ғафуров чемпиони ҷаҳон аст дар риштаи самбои муҳорибавӣ ва бисёр осон, бубинед, ҳолати ла додани дастро муваффақ мегардад ва хеле рақиб дар ҳолати ногувор аст. Фикр мекунам, ин бисёр ҳолати аҷиб аст барои Муин ба даст овардани ғолибият. Хеле мавқеи хубро хош гирифтааст ва ҳолати ла додани даст, ҳамин тариқ Муин Ғафуров дар ин ҷо ғолибиятро ба даст овард. Акнун аввалин пирӯзӣ аст, ки Муин Ғафуров инро ба даст овард. Бале, ин аввалин пирӯзӣ ва ёдовар мешавем, дӯстони азиз, дар ҳамон лаҳзаҳои аввал, дар дақиқаи сеюми қуввозмоӣ Муин Ғафуров тавонист, ки ғолибиятро туфайли лат додани дасти ҳарифаш ба даст биёрад. Ва хотиррасон мекунем, ки ин қуввозмоӣ дар марҳилаи гран-при ҷоми Осиё оид ба самбои муҳорибавӣ баргузор гардид ва акнун Муин Ғафуровро дар марҳилаи финалӣ тамошо хоҳем кард. На первой минуте 44 секунде первого раунда победу болевым приемом одержал Муин Таджик Гафуров. Дӯстони азиз, акнун ба хотири Муин аст ин кафкӯбиҳо. Хуб, дӯстони азиз, акнун мо рақобати аввалро дидем. Намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров бо рақиби хеш аз Чинӣ баромад кард ва ҳунари зебо нишон дод ва рақобати дуюмро инҷо барои мо муаррифӣ мекунанд ва мо мунтазир мегардем рақибонро барои омодагӣ дар ин ҷо ва ҳолати хеле ҳам зебо.